дар Тоҷикистон аҳолӣ огоҳ карда шуданд, ки рӯзҳои наздик ба сафару сайру гашт дар минтақаҳои хатарнок набароянд. кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дастрасии коргарони хориҷиро ба ҳифзи иҷтимоӣ ва ёрии тиббӣ барои ҳифзи солимиашон осонтар хоҳанд кард. дар Қазоқистон талаб доранд, ки нерӯгои ҳастаӣ сохта нашавад. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар Тоҷикистон аз аҳолӣ даъват кард, ки дар рӯзҳои наздик аз сафар сайру гашт дар минтақаҳои хатарнок худдорӣ намуда ҳушёру эҳтиёткор бошанд, чун эҳтимоли фаромадани тарма дар Тоҷикистон хеле зиёд боқӣ мемонад. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда такроран ба таваҷҷуҳи шаҳрвандон ва ба хусус ронандагон мерасонад, ки дар қитъаҳои роҳ чанд рӯз офати табиӣ вуҷуд дорад. барои бехатарии ронандагон дар қитъаҳои кӯҳии роҳҳо дастаҳои наҷотдиҳии воҳидҳои зудамал мунтазам навбатдорӣ мекунанд. онҳо омодаанд, ки дар ҳолатҳои фавқулодда кӯмаки фаврӣ расонанд. то ин вақт дар самтҳои Душанбе Хуҷанд, Душанбе Рашт, Душанбе Сангвор, Душанбе Лахш, Кӯлоб Дарвоз, Ванҷ Хоруғ, Хоруғ Ишкошим, Хоруғ Мурғоб эҳтимоли резиши тарма, фаромадани сел ва сангрезӣ боқӣ мемонад. сокинони деҳаҳо низ бояд аз рафтан ба ҷамъоварии ҳезум, чаронидани чорво, ба шикор ва моҳидорӣ даст кашанд. кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил дастрасии коргарони хориҷиро ба ҳифзи иҷтимоӣ ва ёрии тиббӣ барои ҳифзи солимиашон осонтар хоҳанд кард. коршиносони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил лоиҳаи ҳамкорӣ дар соҳаи суғуртаи тиббии муҳоҷирони корӣ ва аъзои оилаи онҳоро ба мувофиқа расониданд. бино ба иттилои дафтари матбуотии кумитаи иҷроии иттиҳод, ин санад тибқи тартиби муқаррар шуда барои баррасӣ ба шӯрои сарони ҳукуматҳои кишварҳои узви иттиҳод пешниҳод мешавад. масъалаҳои расонидани ёрии тиббӣ ба муҳоҷирони меҳнатӣ дар чаҳорчӯби платформаи иттиҳоди давлатҳои мустақил бо шартномаҳои байналмилалӣ танзим карда мешаванд ва охирин танҳо ба мушкилоти ёрии таъҷилӣ дахл дорад. гуфта мешавад, ки муҳоҷирони корӣ ба хусус коргарони беихтисос аксаран бо ҳимояи маҳдуди иҷтимоӣ бидуни дастрасӣ ба хидматрасонӣ тиббӣ ва дигар хидматҳо кор мекунанд. ин вазъият кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақилро водор сохт, ки лоиҳаи ҳамкорӣ дар соҳаи суғуртаро таҳия кунанд. фаъолони ҳифзи муҳити зист дар Қазоқистон талаб доранд ба лоиҳаи сохтмони нерӯгоҳи ҳастаӣ, ки мақомот мехоҳанд дар деҳаи Улкени вилояти Алмаато бунёд кунанд, моратория эълом шавад. фаъолони анҷумани экофоруми Қазоқистон, ки беш аз 40 созмони ғайридавлатиро дар саросари кишвар муттаҳид мекунад, талаб доранд баррасии қарорҳо дар бораи сохтмони нерӯгоҳи ҳастаӣ бо иштироки ҷомеа сурат гирад. гуфта мешавад, дар вохӯрӣ бо вазири экология, геология ва захираҳои табиӣ ин масъаларо матраҳ карда, гуфтаанд, ки бар асоси кодекси экологии Қазоқистон ва конвенсияи Орхус, ки кишвар узви он аст, ба таври бояду шояд баррасӣ нашудааст. дар интернет низ ба ҷонибдорӣ аз эъломи моратория ба бунёди нерӯгоҳи ҳастаӣ дар Қазоқистон имзо ҷамъоварӣ мешавад. то ҳол зери он 600 кас имзо гузоштааст.